Onday. Basay, saçtı. Ne diyeyim gusu bardar diyeymiş. Seyumşa mı bileyim, kala mı bileyim. Yine bardaro kal, nokta. Ha, yok şey var. Çandım gusol şeyi? Seyum sola say. Seyum gusolaş de bardaro. Basay. Ha bardaro seyum go, kal. Seyum gusolaş, iyoş bardaro deki diyeyim gusolav, yakın gusolaş. Diyeyim gusola bardaro. İyoş emezoy diyeyim gusolav şuna bardaro. Onu cinoy diyeyim zoy. Yine yakın zoy. İş seyum zoy bardaro. Бардaro хоб бар кунед хоне ҳамира бардар 14000 гуфт ба худо ина мо қасам хурдасем нахурдадем 14 гуфт ма гуфтум 14 не баланда 13.5 гуфтум ина 13.5 ба хотири шумо бар гуфтум 14000 камтар баланда ба ҳам чиғот 13.5 гуфтум бо арзон мешава бо муомила дора рафтем ба сини диюм го ина иша чанд сум бардаро ина иша бардар бадаро ин ёро мега ҳардашан наҳиним ҳазори мега ҳисоби сари сина мега да гуфта буд бо ма амира наҳиним кардам хоб бовар кунӣ хонаи подписчико ака 10000 баланди ба дай гуфтум мақсад зоидагиша мега наҳиними гуфтум хай шумо бардаро савдо кунен номрои ҳами хиди бардора мемонам шумо савдо кунен бигирен савдои чизи чи нестай муомила кунен як чи гап занен савдо кунен бигиренш бардаро савдо кунен савдо мекунен муомила дорока ҳар як ҷами савдо мекунен муомила бардаро ин номрои ман нест ки шумо занг бизанен сайбирҳон ини нарх биги бира ин нарх додар мақсад гов гирифтаге мехӯрен нагем бардора и бегонай ин мақсад и муомила кунен савдо кунен чизе ки ман муомила мекунем ин нархода муомила намекунам ина бардор хоҳиш карда ина синоша дидеса ҳеҷ чи намегӯяд басай ина бардаро иша диден басайшам буҷа 4 минут чид басай ина бардаро бибинен кал басаш ина бардаро ҳар сеша диден худо нигаҳбонатон касби кори ҳаматон добаро номрои бародара мемонем аёд мона чанд 935 номрои хиди бародар 935 56 53 24 935 56 53 24 номрои хидишта занг бизанем бародаро савдо кунем муомила кунем бигирен ай бародар худо нигаҳбонатон масъалаи мошин пошин хитон медонен мара занг бизанед номро мошина роҳӣ мекунем даставка бепарво бошед мошини ман ҳаста лаборо роҳӣ мекунам мегирам мебарам ки ҷое боша бурданаш проблема нест худо нигаҳбонатон касби кори ҳаматон барор мехоҳам то навои оянда ма ҳои карпатои хима сар надодам бародар рози карпат надорам ҳама карпат тесай инам карпата ман хоҳиш кардам ина мира партов ма карпати ма ҳози ждат барои карпатои ма ҳози назоидиан бигъзану назоидиан бизоян мепартом худо нигаҳбонатон